қатор кишварҳои Аврупо тадриҷан маҳдудиятҳои зидди вирусиро бекор мекунанд. Ин дар ҳолест ки ҷаҳонро мавҷи нави вируси омикрон фаро гирифтааст. Аммо ҳукуматдорони Аврупо вируси омикронро зукоми мавсимӣ номида, онро хатарнок намеҳисобанд. Ҳамин тариқ сокинони Аврупо ба зиндагии маъмулӣ бармегарданд. Дания аввалин кишварест ки тамоми маҳдудиятҳоро бекор намуда, баргузории фестивалу чорабиниҳоро бо иштироки садҳо нафар иҷозат дод. То моҳи март марказҳои ваксинагирӣ танҳо дар фурудгоҳу беморхонаҳо фаъолият карда, кори дигар нуқтаҳои ваксина дар кишвар қатъ карда мешавад. Дания 6 миллион аҳолӣ дошта, 83% сокинонаш пурра ваксина гирифтанд. баъди Дания, Шветсия тамоми маҳдудиятҳоро бекор намуда, барои қабули меҳмонону сайёҳон омодагӣ мегирад. дар шаҳри Венетсияи Италия сокинон ниқобҳои муҳофизатиро бо ниқобҳои карнавалӣ иваз мекунанд. Ҳукуматдорони Италия қарори истифодаи ҳатмии ниқобро дар ҷойҳои ҷамъиятӣ бекор карда, бори аввал давоми 2 соли ахир дар ҷазираи Лагун чорабинии фарҳангӣ ташкил карда мешавад. ҳамин тариқ ҳукуматдорони ҷазираи мазкур имкон доранд меҳмонону сайёҳонро аз тамоми гӯшаву канори ҷаҳон даъват намоянд. Аммо баъзе анъанаҳо дар карнавали навбатӣ доир карда намешаванд. аз рӯи тахминҳои пешакӣ соли равон дар карнавал 80 000 нафар ширкат меварзанд ки 30 000 нафари онҳо шаҳрвандони хориҷӣ хоҳанд буд. соли 2020 бо сабаби он ки дар рӯзи 23 феврал аввалин ҳодисаи марги одамон бар асари вируси COVID-19 дар Италия ба қайд гирифта шуд, карнавали Венетсия қатъ гардида буд. гули қоқо аз замонҳои қадим бо хусусияти табобатӣ доштанаш хеле машҳур аст. На танҳо гул, балки решаи қоқо хусусияти шифобахшӣ дошта, таъмаш каме талх аст. гули қоқоро бештар дар хӯришҳо истифода мебаранд. ин растанӣ аз витаминҳои табобатӣ бой буда, хусусияти зидди вирусӣ ва зидди илтиҳобӣ дорад. тадқиқот нишон дод ки ҷавҳари ин растанӣ бо туфайли хусусиятҳои зидди омосии худ барои мубориза бо омоси ҷигар, рудаи ғафс ва нест кардани холҳои калони сиёҳранг кӯмак мекунад. дар тибби халқӣ гули қоқоро барои хусусияти тозакунанда доштанаш қиёми ҳаёт меноманд. гули қоқо хун ва ҷигарро тоза карда, энергияи манфиро рафъ мекунад ва инсонро болидарӯҳ мегардонад. решаи қоқоро бирён карда ба ҷои қаҳваи бе кафеин истифода мекунанд. ин намуди нӯшокӣ барои табобати бемадорӣ ва сустшавии афзоиши бадан истифода мешавад. истеъмоли барзиёди он ба номунтазам шудани таппиши дил, дилбеҳузурӣ, қайкунӣ ва дарунравӣ боис мегардад. дар Испания як минтақаи аҳолинишин баъди хушксолии шадид намоён шуд. айни ҳол сатҳи оби обанборҳо дар ин минтақа ба 15% расида, манзараи мазкур диққати меҳмонону сайёҳонро ба худ ҷалб намуд. деҳаи мазкур Асередо ном дошта, соли 1992 замони бунёди обанбор зери об монда буд. меҳмонону сайёҳон дар кӯчаҳои деҳа сайругашт карда, боми биноҳои қисман хароб шуда, дарҳои шикаста ва қубурҳои зангзадаеро ки ҳанӯз аз онҳо об ҷорӣ мешаванд, бо шавқ тамошо мекунанд. ёдовар мешавем ки деҳаи мазкур дар сарҳади Испания бо Португалия ҷойгир аст. тибқи иттилои маркази обу ҳавосанҷии кишвар, эҳтимол дар оянда хушксолӣ шадидтар мешавад. шарқии Боливия садамаи нақлиётӣ ба амал омад. бар асари ҳодиса 8 нафар ба марг дучор шуда, чанд тани дигар ҷароҳат бардошт. ҳодиса дар наздикии департаменти Санта-Крус рух дод. ронандаи автобуси мусофирбар суръати ҳаракатро баланд намуда, ба нақлиёти дигари мусофиркаш бархӯрд. автобуси мусофирбар аз Санта-Крус ҷониби минтақаи Сан-Хавьер ҳаракат мекард.